салому алейкум ва раҳматуллоҳ. дӯсто, тамошобино, сухана ба дарозу намекашем. умедворам ки ҳама каса хуб бошен. давомуш мебинем, давомуш чӣ гап шуд. ҳамин пресс маркази пресаи мо маҷлис намояндагон баъзе равандҳое ки дар худи парлумон аст батар дурусте шояду бояд нишон намедиҳанд. ина мо маслиҳатгузорӣ мекунем. 2015 ман якумин бор вакил интихоб шуда гирифтам. он таъссисоте ки дар мо аст, ҳар яктамон карта дорем дар онҷо. дар онҷо шаффофият, садфоиза таъмин мешавад. ҳеҷ кас ба ман пешакӣ омада нагуфта буд ки шумо ба тарафдории Шукрон Зурич овоз диҳед. вақте ки пешниҳод кардан Шукрон Зурича, ман нисбати устод ҳурмати зиёд дорам. ман худам ба тарафдори кас овоз додам. ва овоздиҳии интихоби раиси парлумон пинҳонӣ аст. мо вақте агар вакило мо насиб бошад, агар мардум ба мо овоз диҳад, бори дуюм агар омада мо вакил шавем, мо фикри худамон надорем. таки шахс ба баромада мо медонем ки ба овоз диҳем, онҷа авторитетро бозӣ мекунад. агар шахсе ки пешниҳод мешавад ман як чӣ бугум. вақте ки мисол мегӯянд ки интихобото шаффоф мегзара, вақти интихобото мудоме ки шаффоф бигзара ва шумо интихоб нашавед, яъне ки ба гапи худтон худшон мегӯянд ки мардум мебинад касеро ки лоиқ медонад, онро интихоб мекунад. хай мардум лоиқ медиҳанд, беҳтар медиҳанд ҳизби халқи демократия. хай пас шумо ҳизботро набубандед. чӣ дар кора? ҳаби шумо як бор ду бор ку каде нагзашед, шуморо лоиқ намедонистед мардум. бубандиш дига охи. агар медонистед ки лоиқ нестед, мебандистиш дига, тамом. дига чӣ? мардум хай қабул надоштиянд. не ки бо рафтестанд. аммо мардак мегӯяд ки мисол ки ҷаноби раҳматулло зоиров ки мега ман лоиқ мебинам, ман лоиқ арзанда ҳастам барои кор, фақат дар шаффофият будани интихобот бовар надорам. арзанда бошад ва пинҳонӣ аст. савол чунин буд ки оё натиҷаи интихобот пешакӣ маълум аст, шумо ба ин бовар доред ё ин ки маблағгузории интихобот ба дигар соҳа равона карда шавад? хушбахтона дар ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳар як соҳа маблағгузорӣ алоҳида ҷудо шудааст ва буҷети давлатӣ барои ҳар сол қабул карда мешавад. ва дар ҳамин сиёсатшиносиву ҳуқуқшиносиву ҷамъиятшиносӣ як падида аст, нигилизм, яъне нобоварӣ нисбати масалан нигилизми ҳуқуқӣ аст, сиёсӣ аст, ҷамъиятӣ аст, нобовар будан нисбати ба ҳамин равандҳое ки дар ҷомеа баргузор мешавад, нобоварӣ кардан ба як фишангҳо, ба падидаҳо. ҳамин нигилизм одам ҷамъиятро як беҷуръат мекунад. мо бояд хушбин бошем. имрӯз тамоми баъзаи қонунгузорӣ, баъзаи ҳуқуқӣ, иродаи сиёсӣ барои ҳамин равона карда шудааст ки дар мақоми олии намояндагии кишвар тамоми мардумоне ки ҳуқуқ ба интихоб карда ва интихоб шуданро доранд иштирок кунанд ва бинанд ки дар ҳамин ҷо ман саҳм дорам, ё ба сифати номзадамро пешбарӣ кардам, ё худ номзад шудаму интихоб шудам, ё интихоб нашудам, дафъаи дигар умед аст ки интихоб мешавам, ё аъзои ҳизби сиёсӣ ҳастам, ё ҳаводори ҳизби сиёсӣ ҳастам. умуман ҳамин шахс бояд хушбин бошад. вақте ки ба мардум имконият дода шуд ки умуман ин моли мардум аст, ин ҳуқуқи мардум аст, ҳуқуқи табии мардум аст ки дар ташкил ва фаъолияти мақомоти давлатӣ, мақомоти ҳокимияти давлатӣ иштирок кунад, мо аз ин чиз бояд истифода барем. ҳар як имконияте ки қонуни ҳуқуқи конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон кафолат дода, аз он бояд хушбин бошем, истифода кунем. ва он чизе ки муаллими муҳтарам мегӯяд, хуб, бояд мо хушбин бошем. ин намояндаи ҳизби халқи демократӣ кучукчаи молия, мо бояд хушбин бошем. дуруста? оно шаво барам 28 сол шид мо хушбинем, ҳеҷ не ки хуш бишава. оғам як мақол тоҷикия мегӯянд ки ба қанд гуфтан даҳани ширин намешава. ҳамин хушбин бошед, хушбин бошед. ҳар 5 сол пас хушбин бошед. раиси ҷумҳуртон ҳар 7 сол пас хушбин бошед. ба кай хуш мешава? хушбин бошед ки мо ҳамсари қудрат бошем. ҳозир зокирзода ҳамагӣ як номзад аст. номзад ба вакилии маҷлис намояндагон дар ягон ҷо ягон касро муаррифӣ накардааст ки ҳатто ӯ депутат мешавад ё не, ё аз раиси маҷлис намояндагон пешакӣ
ҳамчун раиси маҷлиси намояндагон муаррифӣ кардан ва васоити ахбори умма баромад. Пресаи ба истилоҳ пресаи зард ё ки ягон ранги дигар дошта бошад, ман намедонам, ҳамон эълон мекунад ки ҳамин хел анъана омадааст, ҳамин бояд раис шавад. Мумкин номзади пешбаришуда намедонем, масалан номзади пешбаришуда аз ҳавзаи якмандатӣ ҳастам. Ман намедонам ки интихоб мешавам ё не. барои ҳамин пешакӣ эълон кардан ин ҳам як намуди чӣ мегӯянд, як намуди ҳангомасозӣ, як намуди нигилизм, як намуди нобоварӣ ба ҷамъият, нобоварӣ ба равандҳои сиёсӣ ва умуман нобоварӣ аз сифати инсон аст. ҳамин нафар ки як матали хуб аст ки мегӯянд ки ба нафари бароси бисёртар дар миёни рӯсо аст, мегӯянд ки у оптимизма сбивается мечты у оптимиста, а у пессимиста кошмаре. ҳамин хушбин бошӣ, хушбиниҳои ту амалӣ мешаванд. ташаккури охи ҳайвон мега хушбин боше, мардум чӣ хушбин бошанд ки вақте ки шумо интихобототон мегзаронед ба мисли интихоботи парлумонӣ, интихоботи раиси ҷумҳуритон, чӣ ҷур мардум хушбин бошанд ки шумо 97-98% овоза да як одам ё да як ҳизб метиҳед. 98%. 2% дидамра да 6 та ҳизб дига тақсимш мекунед. ё интихоботи раиси ҷумҳуритон 97% да шумо 97% да як одам додагӣ биде, боқӣ мондаш да дигар одам. Чӣ ҷур мардум хушбин бошанд? Мардум воқеан медонанд ки тақаллуба инҷа. Ман як чира мехоҳам ки бидонам. шуморо мардум дӯст медоранам, бигзор ки мардум дӯстон медоранд, тарафдортонам. шумо бигӣ ки дар ҳамин муддати ҳамин баъди соҳиби истиқлол шудани мо чӣ кор карде барои ҳамин мардум? чӣ кор карде ки мардум шуморо инқадр дӯст медоранд? мошинои модели 2019-20 мутадаи хонашон катеши зиндагӣ ҳама 100%. чӣ кор карде? шумо 4 мардуми душанберо нишон медиҳед ки дар пойтахта ки ҳамо 4 сохтмоне ки дар пароши свет гузоштагия, ҳамонам тоҷироро маҷбур кардаги тоҷиро сохтагиан, она на балки ҳукумат. ҳамон қадр мегӯяд ки шумо ободӣ кардаги. ин аҳолии душанбе максимум 1 миллион. аҳолии тоҷикистон чанд миллион ай? 9 миллион. 8 миллиони дига дар ҷо зиндагӣ мекунад. 8 миллиони дига. ине ман 30 сола шудам. ҳамон зодгоҳи ман соли 1990 ман таваллуд шудам. чӣ хеле ки буд 2020 ина ҳамон хелай. ҳеҷ дигаргунӣ нашидагиай. дигаргунӣ шидагӣ, албатта чӣ дигаргунӣ шидагӣ? мардум бо айсоби худаш, кисаи худаш, ҷайби худаш, масалан ҳама мардум расиян, як масалан у давро бигем мошин набуд ё ки ятаримтар мошини ношаш нихеле буд, оз мардум дигар мошинрои состар харидаган зиндагишона худшон ҳукумат ҳеҷ кардагӣ неста. на ягон медпунктай масалан беморхона сохтагиай, на мактаб сохтагиай. ҳамон мактабе ки буд, ҳамон мактаб. чӣ бугум охир дигар? ҳичи барои ҳамин мардум ҳеч кардагӣ нест. ки бугум ки агар ман ами худ мисолаш меёрам, оли дигарони ами худ мисолаш меёрам ки ҳеч кор кардагӣ нест. ҳар чизе ранг шава бо дастгирии ҳамон мардум мешавад. чӣ кор кардаги ки хайм ба чӣ чиз ман бугум ки нами ҳизб ман тарафдори ҳамин ҳизб шавам? ба чӣ чиз? чӣ додаги барои мардум ки ман мисол шахсан ман тарафдори шумо шавам? чӣ додаги? муҳоҷират ман худам рафтам. хоб зиёд агар иҷозат бошад ман чизе бигӯям, ба он хотир ки мо воқеан ҳам саволи хеле зиёд дарёфт кардем аз хонандаҳои мо ва бисёр мехоҳем ки посухҳои ин саволҳо ҳарчи бештар ба саволдиҳандаҳошон бирасанд. ба ҳамон хотир хоҳиш мекунам ки кӯтоҳтар суҳбат кунед. масалан
дар миёни саволое ки ба мо расид ин аст. Масалан фаъоли ҳуқуқ Стив Свердлов аз ҳамаи шумо мепурсад чаро ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон ҳизби асосии мухолифин дар кишвар аз ширкат дар интихобот маҳрум аст ва шумо аз ин маҳрумияти онҳо ҳимоят мекунед? чунин ҳизб дар фазои сиёсии кишвар вуҷуд надорад. ин ташкилоти террористию экстремистии ҳизби наҳзати ислом бо ҳалномаи суди олии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун ташкилоти террористии экстремистӣ эътироф шудагиаст ва дар фазои сиёсии кишвар чунин ҳизби сиёсӣ вуҷуд надорад. вақте ки мо ҳизби наҳзати ислом мегӯем имрӯз фаъолияти ӯ дар ҷумҳурии тоҷикистон манъ карда шудааст, ҳолатҳои бениҳоят шадиди давраи аввали истиқлолият пеши назар меояд. шумо тасаввур кунед ки вақте ки бо нахустин маротиби истиқлолиятро ба даст овардем, ин истиқлолият худ ба худ ба вуҷуд наомад ва мушкилиҳои сангине ки дар ин давр ба вуҷуд омад, яке аз сабабҳои асосии он ҳамин наҳзати ислом буд ки барои вайрон кардани ҷомеаи шаҳрвандӣ бо саъю талош кард. имрӯз яке аз вазифаҳои муҳимтарине ки дар ҷумҳурии тоҷикистон аст, ин ба вуҷуд омадани сулҳ ва аҳдап. ба ин суол бахтовар сафарзода тоҷиев ҷавоб додам. ман суоли мебаред чун гуфтан суол зиёд дорем. суоли ман ҳамин темада намехоҳам аслан гап задан дар ҳамин темаи ҷанги шаҳрвандӣ ё ҳамин фақат ҳизби наҳза итакад ин барканор кардӣ тоҷикистон ба даргаш кардӣ яъне ки ягон пешравӣ накардӣ, ҳеҷ пешравӣ накардӣ. ман тарафдори ҳизби наҳзатам намегӯям, фақат ҳамин мегӯям ки ҷанги шаҳрвандӣ қаҳрамон надорад ва надошт, на аз тарафи мухолиф, на аз тарафи ҳукумат. дар умум бигирем агар 250,000 300,000 нафаре ки кушта шуд, мисол агар 300,000 ё 500,000 ҳар қадаре кушта шуда бошад, нисфа мухолиф кушт, нисфи дигараша ҳукумат кушт. ҳамин ҳукумат ҳамин ҳизбе ки дар сари ҳизби ҳокимай 200,000 буд, 100,000 мухолифо куштан, 100,000 шумо куштӣ. тақсим ниса шумо куштӣ, ниса ӯ куштан. на шумо қаҳрамоне, на ӯ қаҳрамона. тамом. фақат ҳамин гап шуд, ҳамин яке кишт бурӯи ташид. баъди мо ин аст ки бисёр хонандагони вебсайти радиои озодӣ нақши парлумонро дар мубориза бо бекорӣ суол карданд. лутфан ҳар яке шумо бигӯед ки оё ба таври ҷиддӣ яъне воқеӣ аз кадом роҳ мешавад бекориро дар кишвар аз байн бурд? Сама хазяй калонтарини иқтисодиёти миллӣ мо аст. Барои ҳамин дар стратегияи миллии рушд то давраи 2030 агар шумо стратегия бардоред, бо ҳарфҳои ғафс жилин шрифт кардид нависонда шудааст ки ҳамасола ҳукумат бояд 100,000 ҷойи корӣ таъсис кунад. ин дар стратегия омодагӣ аст то давраи 30 ҳар сола мо накам. анаки баҳси чиногиш омад мебарем ака. барои ҳамин ҳам моделҳои нав мо аз модели аграрӣ саноатӣ ба модели саноатӣ аграрӣ гузашта истодем. яке аз моделҳои идоракунии иқтисодиёт ин ба мо имконият медиҳад ки мо ҷойи корӣ бештар таъмин кунем ва дар ин барои ҷавоб ба ин савол 10 минут 20 минут кам аст. ягон рӯз мумкин ҷамъ мешем оиди пеш аз ҳама қонунҳо дар соҳаи иқтисодиёт ки анамин институтҳои нава ташаккулаша таъмин карда тавонанд. мо фазои нави инсоналӣ бояд ташаккул диҳем. вақте ки онҳо муоҷирата пеша мекунанд, мо бояд онҳоро омода кунем ки дар дигар давлат вақте ки ба кор машғул мешаванд ба мушкилиҳо дучор мешаванд. суоли мо ки ҳизби шумо бояд бо кадом роҳ мехоҳад бекориро аз байн барад? бекориро аз байн гуфтам. хоб ташаккур. аз байн бурда намешавад. зимнан як савол дар идомаи ҳамин мавзӯъ мулло Раҷаб як нафаре бо номи Ғариб Мамад ба мо навиштааст. тавре навиштааст, ҳамин тавр мехонам: чаро рӯз ба рӯз қашшоктару камбағалтар мешавему, тарки ватан мекунем, айб дар кис ё чист? яъне дар мо ҳамин аст ки барномаи мо ҳамин аст ки мо бояд мардумро бо кор таъмин кунем. дар барномаи мо дар ҳолати паст кардани андозу пардохтҳои иҷтимоӣ ва дуруст истифода бурдани захираҳои табиӣ, додани имтиёзҳо ба сармоягузорон ва сохтани механизми нави иқтисодиёт, яъне фаъолияти зерсохторҳои иқтисодии ҳукуматро дар як шакл бояд дар асоси имкониятҳои роғун бояд дигар кунем, то ин ки сармоягузор, тоҷир خب کارخانه زیادی بسازد و امکانی فایده گرفتن نداشته باشد. اما سرمایه گذار توجیه بسازد. حکومت بسازه بگو، حکومت
буҷаи давлат дасти ҳукумате. Чӣ ба сармоягузор бисозад, чӣ ба тоҷир бисозад, чӣ ба одамои хориҷӣ бисозад, чӣ ба чин бисозад. пешвои миллати шумо чинае? пат шумо ҳайвоне? Шумо чӣ кор мекунед? ҳукумат чӣ кор мекунад? чӣ ба ҳамаи кор тоҷирон мекарда, сармоягузори хориҷиву дохиlavу дигар мекарда? ҳукумат чӣ кор мекунад? вазифаи ҳукумат чия? ҳамун чор чизе ки чор корхонаву ёки иншоотое ки масалан миллӣ буд, давлатӣ буд, шахсӣ гардонидан ба мисли барқи тоҷик, алимен, дигар. ҳукумат чӣ месозад? ҳукумат чия дар дасти мардам? ҳамин як чизе ки давлатӣ, ҳамин заводи паданавад ҳукумат ки 10 000 одам, 20 000 одам, 30 000 одам кор мекунад. дори шумо ҳам кали ягонта 100 000 руш не. мерим ба баҳси ки то соли 2023 мо солона бояд ки 100 000 ҷойкорӣ бисозем. рустами калагавз. гузори хориҷӣ дилсард шудааст. ина шумо бисёр хуб медонед. хуб бибинед ҳуқуқ дорад дилсар шавад некҳоин ватани мо аст ки бо дар назар дошти имкониятҳои буҷа, яъне қисми даромади буҷа, мо маҷбур будем ки баъзе андозҳо ва пардохтҳоро баланд кунем. инчунин баъзе уҳдадориҳо дар шартномаҳое ки мо қарз гирифтем, аз ҷумла дар баланд кардани нархи барқ барои додани масалан қарз буд ва ин ана ҳамун сармоягузорони хориҷӣ ба мо дар онҷа пешакӣ гуфта буданд, дар ҳамун ҳолат ба мо қарз медиҳанд. яъне дар барномаи мо дар ҳамин ҳолат мо метавонем дар ҳудуди 1 сол 5-6 миллион ҷойи кори зиёдтар кунем, на ин ки 1 миллион ёки 100 000, 5-6 миллион. ба фикри шахсии ман ҳизби коммунисти Тоҷикистон ин масъала дар як сол шумо 5-6 миллион ҷойи корӣ? дар як гапе гуфтӣ ки дар афсона ҳам таври наёмад. агар шуморо 100 миллиард доллар қарз доданд, шумо қаҷойкор дуруст карда наметавонед. мегӯянд ки дар барнома ҷо кардагӣ беш аз он сохтани корхонаҳои саноатӣ, яъне корхонаҳои хурд, яъне дар ҳамоҳангсозӣ бо дигар давлатҳои иттиҳодӣ мегӯянд ки ба мо наздик ҳастанд, ки аз қалиби Россия, яъне ҷои корӣ таъмин кардан. ба фикри шахс имконият ҳаст ва дар дораи ҳамин имкониятҳо бояд кор кард. аммо дар 28 соле ки шӯравӣ аз байн рафтааст, русия ба иқтисоди тоҷикистон агар ба ҷуз аз самтуда сармоягузорӣ ҷиддӣ накардааст, шумо аз куҷо ин умедворатон аст ки русия метавонад корхона созад? не ман гуфтам русия корхона насозаду, мегӯяд ки дар ҳамбастагӣ агар шуд имконият пайдо шавад, як фазои иқтисодӣ агар пайдо шавад дар давлат, чаро не мешавад шояд. нисбати он ки ман ҳайронам шумо чӣ ба шумо хина мегӯяд ки худмон бисозем? русия бисоза барои шуморо, чин бисоза барои шуморо ҷойи кор, эрон бисоза, аврупо бисоза, омрико бисоза. шумо чӣ ба шумо ябор намегӯяд ҳукумат бисоза? россия язнаи мумалия ёки думо чашӯи духтарша ёки аврупо ё думодаи мумалиян? думодаи мумалӣ бугу бисозан охи. и амрико, аврупо, россияу чин ё думодаи мумалӣ нестан ё. чӣ ба ҳукумат намегӣ? русия бия барои мо ҷои кор бисоз. як гапой россия як шумо язнатона я ҳайрон мешавад. худмон бугу бояд бисозем. ино аки ҳизбое ки дар парлумон мераванд, чӣ хел иқтисоди тоҷикистонро мебардоранд, чӣ гуфтестан мо россияро бигем ки биё ба моро ҷои кор бисоз. ина фикри солими шумо ки интихобот бояд шумо депутат бишавед. оянда ба ин кора мекунед. мо соҳибкорон дастгирӣ намекунем, дастгирии давлатӣ кам аст. ман гуфтам ки мумкин он тағйирот ба қонун ба бюджете ки мо ҳар сола қабул мекунем. як мисоли оддӣ, дар 1 соли охир бюджетамон соли гузашта 23 миллиард буд, соли гузашта бо нимсоли мо ба маблағи 5 миллиард сомонӣ сабукии андозии гумрукӣ пешниҳод кардем барои соҳибкорӣ, барои рушди соҳибкорӣ, барои он ки маблағ ворид шавад аз дигар давлатҳо, дар ин ҷо мо ҷойи корӣ ташкил кунем, иқтисодиёт рушдкунанда бошад, иқтисодиёт устувор бошад. ин чиза мо бояд донем. баъзеҳо мегӯянд ки мана соҳаи кишоварзӣ дастгирӣ намеёбад, барои он ки бисёр блоки соҳаи кишоварзӣ
рушди чорвонидорӣ паррандарпарварӣ рушд кунад мо пурра воридоти маҳсулоте ки барои истеҳсолот аст аз андоз аз боҷи гумрукӣ озод карда гирифтем. аммо дар миёни ширкатҳое ки аз андоз озод шудаанд бештар ширкатҳои вижа ҳастанд, ширкатҳои наздик ба ҳукумат ҳастанд ва ширкатҳои дигаре ки кори амалӣ мекунанд азият мешаванд. ман ёд дорам олим бобоев собиқ раиси ҳизби ислоҳоти иқтисодӣ дар як мисоли бисёр содда гуфтанд аз як сомони даромаде ки соҳибкор ба даст меорад 80 дирамаш ба андозу харчҳои дигар меравад. 20 дирам бо 20 дирам вай на рушд карда метавонад на пешрафт. тағйиротро ба бюджете ки ҳарсола қабул мешавад дар он ҷо номи ширкатҳо нестанд. дар он ҷо сабуки ба тамоми соҳибкорон қабул карда мешавад. ширкатҳои дигар ҳам парлумон аз андоз озод мекунанд. баъзе ширкатҳое ки барои рушди соҳаҳо манан ҳафтаи гузашта он тағйирот ба қонунгузории ҷорӣ ки қабул шуда буд барои шаффоф кардани истифодаварии барқ буд. шумо ширкатҳоеро бигем ки ширкатҳо гуфтам хировон ки тааллуқ ба шамсулло соҳибов набоша, зоир соҳибов набоша, инаи тахминаву фотимаву заринаву гулнорау ё набоша. шумо ширкат бигем мо имрӯз дидам буд чӣ ном дошт инаи шоҳанбарӣ ҳаме ҳисоб бидагия ба қатъи чи осоишгоҳи зимрат ки тааллуқ ба духтари раҳмонов дорад ӯра ай боҷи гумрукӣ озод кардаянд. ки духтари омалии боҷи гумрукӣ нате беҳеҷ ҳамаи ширкатҳои корхонаҳои мисол ҷои истироҳатгоҳи дигари аст ба тааллуқ ба ҳамин кӯдакҳои ҳамин калагавс раҳмонов дорад ҳамаашон ай боҷи гумрукӣ озоданд. ва мисли ширкати айрес ба номи айдамоди раҳмонов яким сайт номаш гӯё ки кадом хориҷӣ боша унам андоз намеспора. як ширкатеро намебинӣ ки шахси одам боша ки фақат мисол ҳамин хел боша ҳамаи чизи сабукӣ овардагиянд ё ба шамсулло ё ба зоир ё ба қодир ё ба санат ё ба кадами ҳамаш домодои раҳмон ё домодаш ё қидаш ё хештабори домодаш хулоса ки як пайвастагӣ ба ки калагавси раҳмонов. боз мо инҷа бибинем ки инҷа чианқа шиди видеои мо 22 минут шид. мутаассифона ки видеоро оз ман қатъ мекунам мондагиш давом шуда дигар видео чунки видео зиёд дар бораи гап назани камкам хеле таҳлилиш накунӣ ягум чи хеле ёро нагӯй агар маъне намекунам. ҳамин хотир мунтазири бо видеои дигариш бошед. иншоалло ёша теза мепартом ки интихобот наздик шуда мардум бинанд. ба хотири аллоҳ лайк гузоштана фаромӯш накунед ва дигарро фиристодана фаромӯш накунед. чунки ин чизое ки ман мисоли видеое ки мекунам валлоҳ қасам ба хотири ягон пиар нестай. баъд димиш ин ки медонед ки мо мисол блогер нестем мисол ба ҳамин гиронаш кунем мисоли ита кунем ута кунем ки пулкор кунем ё ки дигар ҳамин шайтони русиёӣ ба мардам медонед ки мо хеле нестем. канали ман ҳатто ман барои ҳамин канал кӯшишам намекунам талошам намекунам видеоам монтажам наменам ягон ковер пуври яврӯш ягон ҳичам мемонам намехе видео мекунам мепартомаш каси тамошош кард тамошош накард барои худам як амр мемонам онҷа. боқӣ худо нигаҳдор видеои дигараш мепартам иншоалло. салом алейкум.